Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 1 сентябри соли 2021 1000 рубл 154 сомониву 80 дирам ва $100 1132 сомониву 10 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Навора ҳатман бо диққат то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони гиромӣ, боз дуюм каналам дорем, Rul TJ, мошинҳои фурӯшӣ. Дар комментария ссилкаш закреплённая, ҳатман бародаро уҷаам бидоред, дастгирии шумо бениҳоят дар корай. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шуморо дар корай. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. 8 сотиқ замин, 3 дар хона дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Нархаш ҳамагӣ $8000 мебошад. Аз номи канали Dom TJ гап занем. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Қушониён. 8 сотиқ замин, 2 дар хона, кухни, баня, ҳоҷатхона, калидор, подвал дорад. Баражда хонаи аноскадни ҳам ҳаст, бо 2 хона иборат мебошад. Об дорад, 2 та водопровод. Масъалаи документ ягон проблема надорад. Сертификат техпаспорт ҳаст. суроғаш ноҳияи Қушониён, совхози Сабзавод, деҳаи Орзу 2. назди дарё мебошад. аз роҳи калон ҳамагӣ 50 метр дур аст. харидори аниқ бошад, бо савдо мешавад. нархаш 255 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экране, рақамҳои Россия WhatsApp дорад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида, рӯ ба рӯи беморхонаи Истиқлол дар ҷойгир аст. ҳамаи бари Султони Кабир дар ҳамои Истиқлол камтар болотар меравад, территорияи цирку молодёжни театр мешавад. 5 дар хона мебошад, 2 сотиқ замин, магазин дора барои кор кардан. ин як ҳамчун бонус. ҷош ҷои бениҳоят зурай, хонаам ремонти хуб дорад, 2 этажа мебошад. нархаш 670 000 сомон. аз номи канали Dom TJ гап занед, савдо мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. 6 дар хона, 6 сотиқ замин, дар наздикии мактаб, бозорча ва канечкаи маршруткаҳои Шарора мебошад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экране, нархаш бошад 400 000 сомонӣ. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Лолагӣ. 3 дар хона дорад, тагаш подвал, ҳаммом, кухни, дарун нуждай, свет, об дорад. 7 сотиқ замин мебошад. нархаш $37 000. харидор бошад, бо савдо мешавад. ҳамаи времянкаҳош ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, ҳезбухона, анҷомхона. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар 7-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошёна иборат аст ва ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, 65-ум микрорайонда. нархаш 350 000 сомонӣ мебошад ва боз мошинам қабул мекунанд. то 100 000 сомона ягон мошини соз боша, ягон Мерседесай, Тойотаи, Опелай, ай соли 2000 усу боло. марҳамат, дӯстони гиромӣ, кадоме хоҳиш кардагӣ буд ки хонаҳое боша ки як қисми пулша мошин қатиб битему, дигариша сум қатиб битем. марҳамат бародаро, аз номи каналмон гап занед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе соҳибаш духонагая сехонага кардагиам барои ми сехонагаяй бо масоҳати 56 метри квадратӣ ҷойгир аст дар 10-ум ошӯнаи бинои советӣ. Худи бино аз 12 ошӯна иборат аст. Лифт кор мекуна ва нархаш бошад $45,000 мебошад. Ҷойгир аст дар кӯчаи Неъмат Қарабоев, 3-ум проспект, доми 7, квартираи 46. хона рӯ ба рӯи молодёжни театрда ҷойгир аст, яъне байни цирк ва Султони Кабир. ҷош ҷойи хубай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар сехонага, мутаассифона масоҳатша намедонем, ҷойгир аст дар 1-ум ошӯнаи бинои советӣ, нархаш бошад $26,000 ва ҷойгир аст дар Кривой, шаҳри Бухтар. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Бухтар, духонага квартира бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар 5-ум ошӯнаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст назди ҳайкали Сомонӣ, маркази шаҳрда, қафои кафе Марворид. хона бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошад ва бо ремонти олӣ. нархаш $241,000. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе боз аз 65-ум микрорайон, яхонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 2-ум ошӯнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар доми 4этажаи открытый лестница. хона калонай, дар ҷои хуб, алиш намешавад срочно. нархаш $210,000 мебошад ва мутаассифона ин хона яке аз арзонтарин хона дар ҳамин минтақа ба ҳисоб меравад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, яхонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар цоколни этаж. қариб ки дар ҳар як навор цоколни этаж ҳастак ва ман қариб ки дар ҳар як навор ҳамон цоколни этажа мефаҳмонам куҷояй. хай боз мефаҳмонем. таги 1-ум ошӯнаи бинои новостройка мебошад, яъне полу подвал. ҷойгир аст дар 33-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, ремонт дорад. частично с мебелью фурӯхта мешавад, яъне кухни гарнитура ва уголок меистанд. нархаш $185,000 мебошад, боз арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, яхонага бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар 11-ум ошӯнаи бинои новостройка. хона ремонт дорад, ремонташ 80% будшнагиай ва техпаспорт дом дорад. лифтшам кор мекуна. нархаш $220,000 арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, яхонага бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар 2-ум ошӯнаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш $205,000 ва ягона фикр мекунам камбудии ҳамин хона ҷош мебошад. ҷойгир аст дар графзавод Гулбутада. кадоме надона иҷа куҷояй, ҳамин аз 10-ум дарвозаи корвон, яъне аз охири корвон тарафи Бухтар рафтанда ҳамаш территорияи Гулбута ба ҳисоб меравад. ҷои ин хона бошад аз ҳамин 10-ум дарвозаи корвон як 2-3 километр поёнтар меравад. территорияи графзавод, территорияи ҳамин хона мутаассифона аз Душанбе бениҳоят дурай, лекин дар Душанбе ноҳияи Фирдавсида дохил мешавад. замин ай шарора хоҳиш кардан, марҳамат, 6 сотиқ замин дар Уртабус. замини ҳамвори зурай обсвет дора, айналоқ қарздор нест, документ 1000%. як хонача дора, фақат алиш намеша.
марҳамат метавонед имо ватсапдам нависен. нархаш ҳамагӣ 55 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. соҳибаш мегӯяд, ки хона ремонти нав дорад, хонаҳош алоҳида ва ҷойгир аст дар цирк. аниқ накардаге, просто цирк гуфтаге, хай цирк. нархаш 330 000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад ва мутаассифона ин хонаям яке аз арзонтарин духонага дар территорияи цирк ба ҳисоб меравад. арзонтар ҳастай, лекин бародаро ва ё коробкаям. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, соҳибаш якхонагара духонага кардагиай бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар панҷум ошёнаи бинои новостройка мебошад. ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат. кадоме надидагӣ боша ҳамин бинора, ҳамин даромади шаҳри Ваҳдатда ҳамин бино ҷойгир аст. нархаш 179 000 сомон ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар Музаннавор монд ва дӯстони гиромӣ, аз шумо узр мепурсем. дар навори пештара комментарияда бениҳоят бисёр дархост шуд. хонаҳо аз Норак, Данғара, Бустон, бо куҷо буд, Панҷакенд. дӯстони гиромӣ, мутаассифона имрӯз мо шумо дар ҳамон хонаҳоро нишон дода натонистем. дар як-ду навори охирда пешаи ҳамин навор аз ҳамин ҷоҳо ҳастай. боз кӯшиш мекунем дар наворҳои оянда аз ҷойҳои гуфтагитон дастрас кунем. то бозидид бародаро, обод бошед. барори коршомада.